Бардора ҳамада салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ба гуфти таърихшиносо ки солҳои пеш динозавро, картозавро, малинтозавро, карочи ҳам хеле любой чизи черезавр ва птеродактил, мутеродактил ҳам хеле чизо будаянд, яъне ки чизои страшни, чизои калон. Аммо ҳозир мурдагиянд, ҳозир нестанд. Ай гиҷо медонед шумо? Яъне ки бардора дар ин видео тамошо мекунем якчанд ҳолатҳоеро ки гӯё ки ҳамвора диданд ва ман ҳам тасдиқ накардистам ки ҳамин коро мумкин рост боша. Просто мада интересна, ман фикр мекунам ки шумодам интересни боша. Вале бардора дар инҷа ҳаста видеое ки ба назар мераса ки монтаж кардаги, яъне ки бо ҳаста видеое ки қапидагӣ бастагӣ бурдестиянд мошинда ҳаму монтазавра. Ну нахер. Отец. Маълуме ки хе видео монтаж нест. В общем бардора тамошо мекунем, гапа бисёр намекунем ва пеша видеоро тамошо кардан бардора чун ҳар вақта агар шумо дар ҷанговар бозингаро ва ами любой спортсмено любой бозиё бурд кардан бихоҳед, метавонед ки ссилкаги дар комментария видео закрепит кардаги бигзарен регистратсия кунед ва бардора промокоди Шарипова истифода барен. Дар вақти полни регистратсия кардан шуморо бонус метаҳам. 3 июли соли 2017 дар Ванкувер як урагани ҳам хеле страшни мешавад ва дар даруни ӯ як сояи як чизе ҳам хеле метавад ки ба намедонам динозавра, монтозавра ҳам хеле монанд мешавад. В общем бардора шумо худтон тамошо кунед, фикр ақидатона бигӯен ки ба фикри шумо чия, монтажа ё ин ки ягон чизи дигар. Бале агар монтаж бигем, ба монтаж любой кор карда мешавад, не толка ихе кора. Брахиозавр яъне ки ями хел динозаври гардандарозае ки одамда зарар намерасонад. Барои чи гардани ӯ дарозае, мисли мақсад жираф парафори хӯрокшон ай болои дарахта, яъне ки тоза ҳамун гили чиза мехӯранда. Барои ҳамин мақсад гарданшон дарозае, ё ин ки гарданшон барои дарозае ки ай дар болои дарахт мехӯрад, ё ин ки барои они ай болои дарахт мехӯранд ки гарданшон дарозае. В общем короче намедонам кадомаш пешбаромадагие, кадом сабабаш пеша кишидагие. Гап сария бардора ки ин чизо одамда бояд ки залал нарасонанд, яъне ки ё алаф мехӯранд ё гӯшт намехӯранд, ягон чиз дигара намекушанд, намехӯранд. Не ки дар ин видео як одам ба навор гирифтае ки чӣ хел ҳамин чиз ай дуруни об як одами дигарам мегазаву. В общем тамошо кунед. ин видео бародаро дар видеорегистратори як мошини шаб снимат кардагие. Дар видео дида мешавад ки авария шидагие ва ин мошине ки навоз шумо мебинед гӯё ки як динозаврчара задагие ва динозаври дигари дар болош гирия дорад, яъне ки динозаврро ҳам гирия мекардем. Бародаро намедонам ки дар бораи монтажи шумо чӣ фикр доред, дар комментария бинависед. Ну не ки дар асл авария рух додагие ӯ шазадагие, не ки хай мешавад агар мақсад монтаж боша бигем мешавад ки ҳамин кора пастрои накунӣ маслиҳат карда ин киновори ин мошини ҷамони типаи авария карда типаи мошини встречни омада ин кора дида ба навор гирифтагие. Хай ки рост буданира фақат худо худаш медонад. Хай бо шумо фикр ақидаи экспертитона дар комментария бинависед. Динозавро бо будае ки монстрш ҳама бародаро, яъне ки ҳама хел чизои страшниш, види страшниш да. ин видео вақте ки дар интернет баромад бисёр дар гирди худаш гап чап ҷамъ кард, яъне ки чанд гурӯҳи одамо пайдо шуданд ки баъзе одамо яъне ки чанд гурӯҳи одамо пайдо шуданд ки баъзеош гуфтанд ки ин монтаже, инра ҷиддӣ қабул накунед, масхара кардан одамоеро ки бовар карданд. Одамое ки бовар кардан, одамое да хандидан ки бо монтаж фикр кардан ва меган ки ин чиз парию аҷинаву ҳам хеле чиз ворияе ба ҳам облике ҳарчи мекунад хича пайдо мешавад. В общем ман намедонам бародаро, ман набудам дар оҷа, мебудам хай мерафтам пешиш ягон худа хати мезадем ша мегуфтам тон ки ма будам чӣ хел буда ками ҳолат ай пеш. Хай мутаассифона оҷа набудам. Гапа шумо да метам дар комментария бинависед бародаро фикротона. Нет. Вақте ки пагода безеб мешава, як оилаи ҷавон дар пеши хонаи худшон мебинанд ки як чи гузашта рафтаистай, пушташ ранги ҷайрае, ду по дорад. Чун чӣ хеле вообще ин види навш ман надидам хеле шаб. Ман вообще ягонча надидам. Кенгуруда монандай, ҳисоби дастҳои пешаш майда, гарданаш дароза, пушташ бо ранги ҷайра симхор дорад. Симхор ки хеле хорхор дорад. В общем якҷоя кунем бародаро, шумо номи ҷайрара, номи динозавра, ну то есть номи барахлозавра, қатъи чи кенгуру ҷайра, кенгуру барахлозавр, кенҷайразавр короче.
ҳамаам хешид. Дар шумо чӣ шид бародарот? Дар комментария бинависед номи динозавра, қатъи ҷайраву кенгуру, ами се ном якта бисозем. Дар комментария бинависен ку ай ки пахож мебурад, ай ки зур мебурад. Нет. Чихел птеродактил, чихел птеродактир, Да что ты, черт побери, такое несешь? чихел птеродактил дар шаҳр пайдо шуд ки ура в общем яъне ки фақат видеош дар интернет баромаду дар ягон новости повости надоданша. Амиҷа кам буи монтаж меояд ва як чиз дига амира метавонад тасдиқ кунад ки монтажа вақте ки шумо мебинед дар болои дарахт шиштагӣ баъди париданаш дарахт намеҷунбад, дарахт тағйир намеёбад. Агар ки и ай ростӣ мебуд всё равно у вазн дора ку мақсад дарахт бояд ки камтар меҷунбид. Ай пушти дарахт баромад бардора мешавад ки монтаж дар слой кунӣ, дарахта як слой мекунай хел дар болои птеродактил мемонад. Ту фикр мекунӣ ки дарахт чӣ ам хел ман фикр дорам. Хай бо шумо фикротна дар комментария бинависен ки чӣ хел ҳолатае ва баъд дар ҷа як гапи дигае ки агар ай ростӣ боша и қадар размери птеродактил мара метавона ҳуҷ куна баравад ва ё бо куҷоере ки ман медонам хишникан ё яъне ки мехӯранд одамау гусала пусалара. Рекс яъне ки сагча нест бардораи яъне ки сагча нест бардор и тиранозавра яке ай динозавраи опаснитаринаш. Ва бародаро чихеле ки шумо дидистен и дар болои мошин мондагӣ бастагӣ бурдест, яъне як одам ай дуруни мошин мебина ира камера мекуна ва савол дар иҷа ба миён меяд ки иҷа вообще куҷоай, ира ай куҷо қапидан, ира куҷо бурдестанд, мақсад ё чия? Ты кто такой? Ты кто такой? Ты, может, маньяк такой? Кто ты вообще такой? Ва бо гап дар ҷае ки агар хел чиз боша ира ягон чиз тавлид кардагиай ку падар модари кияй, бобо момаи кияй вообще. Ва мумкине ки и худаш хай мард боша, агар зан дошта боша мумкин ки хай яке агар зан боша хай мумкин ки шавҳар дошта боша. Будакои дар куҷоай? Бисёр саволот дар иҷа ба миён меяд. Намешавад ки лаборатория просто бисозанд худшон. Яъне ки и ҳаст бо дигарош ҳам ҳаст, дигарош дар куҷоай? Бародаро чӣ хеле гуфтем аҳли оилаи дар куҷоай ина бародаро семияша қапидем. Дар ин видео як одам мегзарад случайно мебинад ки дар раҳ динозаврчаҳо давида рафтаистанд. Ира снимат мекунад. Вале бародаро фақат дида динозаврча монандае. Як бор дига шумо нигоҳ кунед на бохушрӯ фикрот нависен ки дар чӣ монандае. Ягона ира монанд када мешавад дар динозавр, барое ки чанд қадаре ки ман медонам дар планетаи мо и хеле ҳайвон официально нест намуди ҳамид боша, ба намуди ҳамид боша, намуди то қадар динозавр монанда. Я бо шумо фикрот набинависен ки ҳаста ягонаш дар қабдеги нам хеле чиз. Ва на ин чизи бародаро аз шумо десен ин чизи зери обияй, намедонам ман номи чияй, ирам хел вадалазо дегиян ин чизи зиндаае бародаро, ягон рудаи делфин нест, зиндаае, чизи живое, яъне ки мавҷудоти зиндаае. Бародаро дар ҳамин ҷа видео ба поён мераса. Ҳозир мехонем шӯхиву комментарияҳои шуморо ва фикротна дар комментария бинависен. Ҳамин намуд видео дар шумо маъқул боша, максимална куҷоиде ки ҳастен тақсимаш кунем, поделиться кунем ва бинем ки агар бародаро видеоро бисёр тамошо карданд бо хел давом додан мегирем. Хай бародаро то видеоҳои оянда. бародарони азиз, ба шумо дорои гиҳӯиро тавсия медиҳам мепедуме паста барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки кӯдакдор намешанд фоиз спермаро зинда кардан, ҳамчунин барои шахсоне ки дар вақти ҳамхоба шудан беҳаракат мебошанд ва ҳамчунин барои варзишгарон тавсия дода мешавад. Яке аз доруҳои гиҳӯии дигар инфренг мебошад, барои мардҳое ки занҳои худро розӣ намекунанд дар вақти ҳамхоба шудан, тез корашонро тамом мекунанд. шумо метавонед ҳамхоба шуданатонро то 45 дақиқа дароз бикунед. Самиюван барои вазн гирифтан ва шахсоне ки ба варзиш машғуланд бениҳоят пешниҳоди хуб мебошад. хелба барои хунукзадагӣ, санги гурда, простатит, пешобдон, ҳамчунин ҳадиси пайғамбар аст ки ба саддард даво мебошад. бародарони азиз, агар шумо хоҳед ки аз ин доруҳои гиҳӯӣ дастрас кунед, бо рақамо ки дар рӯи экран мебинед занг занед. Ушуқбачаи саргардон Афандиро гуфтан чӣ ба звезда ютуб шидаи гуфтай Раҳмат Эсим Шарифовта ки моро дар комментарияҳош звезда кард. Агар хоҳӣ биё ба Эсим Шарипов мегум турам звезда кунам. Ина қадами Қурбона гузаштам, дига қадам бір рафт сари паворот. Ислам Давлатов салом, короче д маст да мошин рафтестан. Яш мега шавай, дигариш мега рӯзай. Спорид мекунанд, баъд ай пешон Афанди меброя, баъд меган ки ай ҳам мепурсем. Афанди ҳозир шавай ё рӯз? Афанди фикр мекунам, мега шав бугум иш мезанам, рӯз бугум иш мезанам. Баъд мега акаҳо мебахшен, ман ай ҷонистам. Афандиро гуфтан кадом давлата ай ҳама бисёр нағз мебинӣ? Гуфтан Тоҷикистона, барое ки дар Тоҷикистон дар як рӯз 2 ид мешава. Гуфтан чӣ хел? Гуфтан вақти шав мешава света метиҳан ҳама каса ура ва саҳарам ҳам хел.
ханда тиҷӣ худоиназаров шаҳром кароч 5 студент ба поезд рафтаистанд дар пешон 6 мантуай ҳамаш яктаи мехӯра яктай дигаш мемона иш сини иш мега тбх иш мега тбх карочи ҳамаш немеган ба поезд як туннел медуроя дурунш торик мешава ба да ҳамин вақт як кас дод мезана ба рӯшан шидана мебинанд ки дар болои манту як дастаю 4 вилкаи дига дар болои даст ошӯбачаи саргардон афанди дандонаш дард мекунад пеш духтур мерава мега дандон макан духтур дандонша мекана додувой мекунад баъд одамои пути дар ай додувои мегиреза духтур мерава пиши дар мебина ҳеҷ кас нест меоя пеш афанди мега 500 сомонӣ мешава афанди мега чӣ хел 50 сум гуфтӣ ку духтур мега о 50 сум буд неки додувои бемаънае карди клиентом гирехт пулчату метӣ афанди мега биги дандон ва дар ҷош мон мерам хона сангов абдушукур салом алейкум акай муҳаммад алейкум салом афандира мепурсанд меган чӣ ба ай занат метарсӣ меган мошинам дар номи зан май барои аму карочи ҳам одамои пурсидиян афанди ворам фреб кардагия на барои они айзанаш метарса ки мошинаш дар номи зан шай а барои он мошинаш дар номи зан шай ки айзанаш метарса и фикри ма буд маддани тиҷӣ тоҷиддин салом афандира саволаш доданд гуфтанд моҳӣ чанд намуд мешавад афанди мега 2 намуд пухтагӣ ва хом шери танҳо карочи афанди иштаган хати бачаш кинои вандам тамошо дорам баъд бачаш мепурса ота хати вандам мезани афанди мега девонаи вандам очатаме шаҳзод муҳиддинзода салом алейкум алейкум салом сози хуби акай муҳаммад шукр раҳмат дар бораи пирамидаҳо як видео кун кияй ку хоҳишмандо бинависед дар комментария амирҷон толибов салом алейкум брат алейкум салом акай муҳаммад сози тенҷи хуба ки шукрунай худо брат раҳмат фаррух салимов зинда бошӣ брат натури блогери стилит мезебата худованд ҳамеша нигаҳбон боша салом айноми ғариббачаҳои варзоб ва ба тамоми тоҷикистон саломат бош брат ошӯбачаи саргардон салом асим шарипов ва саломи мара ба мардуми сарбаланди элоқ ва мардуми ғариб расон ёқуб сафаров салом ака алейкум салом бо такрорам шава як бор дар бораи пайдоиши интернет гап занен ку нависем брату ки аст ай хоҳишманд бо биғарзаи бародар дунёи ман салом айноми ҷобиров шодибек ба беҳтарин канали ютуб эсем шарипов дина дар роҳ рафтеса будам афандира дидам давидеса буд гуфтам чӣ кор кардеси гуфт айдасти подписчикои канали эсем шарипов гирифтесам чӣ ба гуфтам афанди гуфт ҳамаи кора худшон мекунанд баъд пагаш дада канали эсем шарипов менависанд ки афанди кард ғарибон муҳоҷирон салом алейкум саломи мара ба акай муҳаммад расон бу гӯш афанди кофте саиша бу гӯш дар канали SM Sportаш дар бораи футболистторам гап зана видео куна братҷон муҳаммад гуфт ки бо ӯ канал дошта SM Goal дар уҷа мешида дар бораи футбол ва алейкум салом беҳрӯз маҳмад назарзода салом алейкум акай муҳаммад алейкум салом акаҷон аввало саломи ма ба худи шумо ва ба ҳама мусалмонони рӯи дунё ва именно ба коргарои Денис Абухова ва Дениси Жуковский Рамский брасон ва касоне ки мухлисони Ҳабибан пешакӣ гуфтанием ки дар ҳаққаш дуо кунед ака и саломои братҷон намедонам ки дар кадом видео мебураям и скорее всего баъди бои Ҳабиб мебураям хай тасаввур кунем брато ки и видео ай гузашта ҳозир аллакай вақте ки видео баромадагиай уже бои Ҳабиб гузаштагиай натиҷаша медонем шумо чие ман намедонам ози барое ки ман видеоро барое ки ман комментария пешай бой хондистам садлоев хадидин салом ба эсем шарипов алейкум салом ба тамоми ғариббачаҳои шаҳри Фриязино ва Детская Комрон Қурбонов салом алейк ака биқаб 30 лайка 211 просмотра қабидим бро Криштиану Роналду саломи ман ба бачаҳои роҳи Ленин расон братан расид